Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Шояд ба бисёриҳо хабар расида бошад ё ба бисёриҳо на. Аз сабаби ин беморие ки имрӯз дар ҷаҳон паҳн шуда истодааст, дар ватан намози ҷумъа, намози панҷвақта, намози таровеҳ баста шудагӣ ҳаст. Пешгирӣ аз ин беморӣ ҳаст. шумо ғамгин нашавед, ин беҳикмат нест иншоаллоҳ. албатта ки дар масҷидҳо ҳам имрӯзҳо бисёр мебиёянд, аз ҳар миллат ҳастанд, ҳамин сабаб баста кардагӣ ҳастанд ки пешгирӣ аз ҳамин беморӣ иншоаллоҳ ки ба анҷом расид, боз масҷидҳо кушода мешаваду мову шумо намози ҷумъаву таровеҳу панҷвақтаамонро мегузорем иншоаллоҳ. ва ба ҳамон шахсиятҳое ки дар ин беморӣ дар мулки ғарибӣ аз олам чашм пӯшиданд, аллоҳи меҳрабон онҳоро қабрҳояшонро пурнур, рӯҳошонро шод, ҷоҳошонро ҷаннат бигардонад. бар хонадонашон сабри ҷамил насибу розӣ бигардонад. биё акнун ҳама каса якҷо дуо мекунем. шояд ки дуои яке аз мову туро худованд қабул бигардонад. имрӯзе ки мо навор гирифта истодаем, рӯзи саиди ҷумъа ҳаст. дар намози ҷумъа будем, хабарро ба мо расонданд. хостам ки ба шумо ҳам бирасонам, шояд ки бисёриҳо бехабар бошанд ё ин ки бисёриҳо бохабар бошанд. ҳамагӣ дасти бар дуо бардорему дуо бикунем. парвардигаро, ба хотири ин рӯзи саиди ҷумъа ки беҳтарин рӯзи ҳафта аст, рӯзи қабули дуо ҳаст, ба хотири ин омадани моҳи шарифи рамазон ки дар ин моҳи шарифи рамазон тамоми дарҳои раҳматат боз аст, ин бемориро аз мулки дунё нест бигардонед. аллоҳи меҳрабон кулли мардуми муҳоҷирро дар паноҳат нигаҳбон бошед. парвардигаро, мо бандаи осию гунаҳгор ҳастем. шарм мекунем дастонамонро ба сӯят бибардорем аз сабаби ин қадар гуноҳҳоямон. медонам ҳамин қадар гуноҳ дорем, бозам дастҳои бардоштаи моро холӣ бар намегардонӣ. худовандо, ин бемориро ба ягон аз уммати расулат саллаллоҳу алайҳи васаллам наздик нагардонӣ. худовандо, ватани моро аз ин беморӣ нигаҳ бидор. парвардигаро, алалхусус муҳоҷирони дурай ватанро аз ин беморӣ нигаҳ бидор, чун онҳо ғариб ҳастанд. ба бурдани онҳо фарзандонашон месӯзанд, падаронашон, ҳамсаронашон месӯзанд. яксу ғами дурӣ, яксу ғами маргашон. худоё, бигзор ин бемориро дар ҷисми ман бидеҳ, то ин бародарони муҳоҷири ман аз ин беморӣ наҷот биёбанд. худоё, ин dastoни бардоштаи манро ки ман сартопо пур аз хатову гуноҳ ҳастам, холӣ пас нагардон. ба хотири ин рӯзи саиди ҷумъа, рӯзи қабули дуо ҳаст, дуои моро қабул бигардон. медонам ягон бандаатро хор намекунӣ, дастони бардоштаи ӯро холӣ пас намегардонӣ. худовандо, ҳар чӣ зудтар ин дуои моро қабул бигардон, то бародарони мо аз ин беморӣ эмин бошанд. ҳазор маротиба шукр мекунем худоё ки ин бемориро ватани мо наовардиву наор. ҳазор маротиба шукрона мекунем. бандагонатро аз ин беморӣ нигаҳ бидор. медонам ин беморӣ яке аз хурдтарин лашкари худат ҳаст. ҳикматаш дар дасти худат асту худат медонӣ. мо илми ғайбро намедонем. худовандо, агар ҷое хато карда бошем, моро бубахш ва ин дуои мову бародарони мо ки имрӯз даст бардоштаанд қабул бифармо.
از نیت ما، از دعای ما خود با خبر هستی. ما همه مسلمان ها را در نظر داریم، خواه از شهر ازبکستان، خواه از افغانستان، خواه از ایران، خواه از ترکیه، خواه از تاجیکستان، خواه از کجای باشد، همه بنده مسلمان و امت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را از این بیماری نگه بدار. میدانم روزی نیست که آن روز همان بیگناه بگذرد. در فسق و فساد داده شده ایم، زنا میکنیم، عرق می نوشیم، دزدی میکنیم، دروغگویی میکنیم، حق میخوریم، تهمت میکنیم. شرم میداریم که دستان ما را به سوی خودت برداشته و دعا بکنیم. اگر همه درها برایت بسته شد، خود میگی خدایا دلت را مبند، به سوی من بیا. آمدیم اکنون درگاه خودت آمدیم. میدانیم بجز خدا دیگر خدای نیست. میدانیم بجز خدا دیگر خدای نیست. دستا را دیگر در پیش کی باز کنیم؟ از کی طمع گناه طلب کنیم؟ از کی دعا بخواهیم که دعایم را قبول بکند؟ این تنها خودت هستی خدایا. دعای ما را اجابت بگردان. این بیماری را از کل دنیا نیست بگردان. وطن ما را بازم نگهبان باش. مهاجران ای وطن دو را با سری بلند، با دستی پر و نزد پدر مادر وطنشان بر بگردان خدایا. آمین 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 برحمتك یا ارحم الراحمین.